як бародар нарасонда ки ака барои ҳами духтарое ки мехонанд шушон наметавонанд, мерем хонашон мегӯянд мехонанд наметавонанд, барои ҳами як видео ки барои ҳамё падару модарои ҳамё чӣ гуфтанем, шумо хонондан айнаи кӯдакиш сар кунед, шумо барои зиндагӣ тайёрш кунед, ҳар як нозикои зиндагиро биомӯзоненаш. И аллахусус ана ҳаму падару модарое ки бача дорем, шумо ҳами фарзандотонро бар зиндагӣ тайёр кунед. вақте ки мактаб тайёр мекунад талабаро ба институт, ана ҳами шумо бар зиндагӣ фарзандотонро тайёр кунед. хонданам хубе, албатта хонданам хубе, неки зиндагӣ бо хубтаре. 50% проблемои зиндагӣ камтар мешавад вақте ки шавҳар мекунад зан мегирад. ба ҳамин хотир ноумед накунед бандара. бофаҳмед кия чия чӣ хел инсона чӣ хел инсоноа. баъд бигӯем ки ҳамин духтар бачаи мо арзанда ҳаст дар ҳамун шахсияту илине, баъд бигирем битиншон. Бачак меояд то 25-30-35 солагӣ мезана, наметавонад зан бигира. Наметавонад. Мегира канса на канса мегира касира ки ай дасташ хок намеояд. Дар зиндагӣ маълумай тайёр набуд, даже дар фикраш набуд. Барои ҳамин ҳама шумо хоҳиш мекунем падар модаро ки фарзандатонро тайёр кунед дар зиндагӣ. Шумо аз зиндагӣ ягон ҷо гирифта наметавонед. Фарзандатонро тайёр кунед.